саволи дигар гуфтанд кадом бародари мо гуфтааст ки ҳазрати нӯҳ 1000 сол умр дидагӣ аст. дар як маърака гуфтанд ки ин имкон надорад ки одам 1000 сол умр бубинад. домло оё ҳамин ҳазрати нӯҳ 1000 сол умр дида ё на? бародарои азиз ва гиромӣ, мо сурае дорем ба номи анкабут, яъне анкабут ҳам тортанака меган. дар ояти 14 худои меҳрубон мегӯяд ки фалабиса фиҳим алфа санатин илла 50 ома. умри ҳазрати нӯҳро мегӯяд. ҳазрати абдулло ибни аббос тафсир кардааст ҳамин оята ки ҳазрати нӯҳ мегӯяд дар 40 солагиш паямбар шид, 950 сол даъват кард, 950 сол даъват кард. баъди оне ки дунё зери об монд, боз 60 соли дигар баъди дунёро об гирифтан боз ҳазрат зинда буданд. яъне ҷамъ 1050 сол ба қавли ҳазрати абдулло ибни аббос ҳазрати нӯҳ ҳаёт дидагияд. ягон ҷои мақсад, бародарои азиз, душворфаҳмӣ надорад, ягон шубҳаам кардан дар кор нест. аввалан ояти қуръон аст. дуюман ки иллатча муфассирон мегӯянд ки агар ҳамин хел умрҳои дароз намедиданд, дар дунё ҳеч ка набуд. барои дунёро одамша зиёд кардан ҳамин хел умрҳои дароз дар кор буд, ки чӣ қадар одам зиёд шавад. ҳатто чоргонику шашгонику дигар ҳатто худои меҳрубон аз як шикам берун меовард, то дунё мақсад пур аз одам шавад. ва дигар ин ки бибинед, як каргас, нами каргас 100 сол умр мебинад, як паша 2 ҳафта умр мебинад. ҳазрати салмона бинем, салмони форсира нузҳатулмуттақини имом нававӣ мега 350 сол умр дидагиай. ин салмони форс. ҳамин чизе ки мисол далелу ҳуҷҷат аз ояти қуръонай, ида шубҳа кан дар кор нест. лекин инҷа як чизи дигара нозикиша гӯем. ҳазрати нӯҳ 1050 сол умр дидарову, лекин ҳамаги аз қавмаш 80 кас имон овард. ман ҳисоб кардам, як 12 сол ё 13 солда як одам имон меоварда. вале паямбари нозанин вақте дар 23 соли даъватуш, вақте мегӯяд охирон ҳаҷҷатулвадода, ки дигар баъди ҳамо аз дунё гузашт, 120 000 зиёд мардум аллакай мусалмон буданд. тасаввур кунед ки дар 13 ё дар 12-13 сол як кас имон меовард аз ҳазрати нӯҳ, вале дар паямбар мон ҳисоб кардам, сари ҳар 5 рӯзе як кас имон меовардааст. чӣ қадар аллоҳи меҳрубон бо паямбари худмонам марҳамати зиёд кардааст. ва рӯзи қиёматам аз ҳама уммати зиёд, уммати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам